салом бинандагони азиз, соат ба вақти шаҳри Прага расод 10 аст. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube метавонед тамошо кунед. бинандаи арҷманд, бинобар хабарҳое ки то ин лаҳза ба дасти мо расид, 4 шаҳрванди Тоҷикистон дар вилояти Ақмолаи Қазоқистон ба ҳалокат расиданд. Сабабҳои фавти ин шаҳрвандон ҳанӯз дақиқ рӯшан нест, аммо тибқи маълумоти аввалияе ки то ба ҳол ба дасти мо расид, онҳо бар асари заҳролудшавӣ даргузаштанд. ҳамкорони мо тафсилоти ин ҳодисаро ҷустуҷӯ доранд. мунтазир бошед, дар барномаи ахбор бароятон хоҳем гуфт. қурбонии баҳси кабирӣ бо мақомот шудем. ҳудуди 20 нафар сокинони хонаҳо дар кӯчаҳои Айнӣ ва Аҳмади Дониши шаҳри Душанбе мумкин аст аз хонаҳояшон маҳрум шавад, чунки хонаҳои онҳо давлатӣ мешавад. онҳо худро қурбонии қазияи Муҳиддин Кабирӣ бо мақомот медонанд. мегӯянд замоне аз наздикони Кабирӣ манзил хариданд ки онҳо дар Тоҷикистон расман кор мекарданд ва набояд барои баҳсҳои раҳбари ин ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯъ бо мақомот онҳо манзилҳои худро аз даст бидиҳанд. аммо акнун додстонии кул ба додгоҳ шикоят овардааст ки ин хонаҳо дар доираи парвандаи Кабирӣ бояд ба нафъи давлат мусодира шавад. акнун тақдири ин сокинон чӣ мешавад ва додгоҳ чӣ ҳукм содир мекунад? дар барномаи ахбор бароятон гузориш хоҳем дод. Жан Батист Лемоан, котиби давлатии вазорати Аврупо ва корҳои хориҷии Фаронса, аз натиҷаи сафараш ба Тоҷикистон ва мулоқоташ бо раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар як нишасти хабарӣ кӯтоҳ ба хабарнигорони тоҷик маълумот дод. дар барномаи ахбори озодӣ дар ин бора гузориш дорем. бо мо бошед, онро бо ҳам мебинем. китобҳо чанг хӯрда хобанд, харидоре нест. дар анборҳои нашриётҳои Тоҷикистон беш аз 1 миллион адад китобҳо ғун шуданд, вале ноширон мегӯянд харидоре нест. аз хавфи ба фурӯш нарафтан, адибон низ китобҳои худро бо теъдоди 100-200 дона нашр мекунанд. чаро тоҷикон китоб намехонанд, намехоҳанд ва ё пул надоранд? дар барномаи ахбори озодӣ ин мавзӯъро матраҳ мекунем. бинанда арҷманд, ҳамчунин дар барномаи имрӯз гузорише дорем дар бораи як сокини ноҳияи Фархор ки аз вазни зиёд азият мекашад. ин сокин Бобоҷон Муҳаммадиев аст ки танҳо бо воситаи ароба ҳаракат мекунад ва умедаш танҳо ба духтурон аст ки ӯро аз ранҷи бисёрвазнӣ метавонанд раҳо кунанд. ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода ба хонаи ин сокини Фархор рафта аз рӯзгори Муҳаммадиев як гузориш таҳия кардааст. ин гузоришро дар барномаи ахбори озодӣ бо ҳам мебинем. ҳабиб Нурмагомедов, мушзани маъруфи доғистонӣ ки дар Тоҷикистон низ ҳаводори зиёд дорад, аз болоравии нархи интернет дар Тоҷикистон ибрози нигаронӣ кардааст. назари ҳабиб Нурмагомедов дар ин бора зимни вохӯрии ӯ бо ҳаводоронаш дар толори варзишигоҳи аренаи шаҳри Санкт-Петербург садо дод. ин вохӯрӣ шоми 18 апрел сурат гирифт. тафсилоти ин мавзӯъро дар барномаи ахбори озодӣ бароятон хоҳем гуфт. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодиса ва ё навгониҳои тозаи дигаре рӯй доданд, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube ва саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook ва Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.